салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо ҳамин хел як самбусаи алафин тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин самбуса ба мо лозим аст пиёз, алаф ва равған, сметана, орд, намак ва каме равғани растанӣ. Дар аввал мо ордро бо равғани маска якҷоя мекунем, пас он сметанаро меандозем, пас он дар ин ҷо мо обро аллакай бо намак якҷоя кардем. ҳамин хел хамирро тайёр мекунем. аз хамири мо ҳамин хел 3 зувола шуд. зуволаҳоро гирифта ҳамин хел дар пешевои пакет мегузорем. ба муддати 10 дақиқа мемонем ки дам гиранд. дар ин ҷо мо пиёзҳоро реза мекунем бо алафҳо. алафҳои баҳорӣ аллакай баҳор шудааст. акнун алафҳоро реза мекунем. дар ин ҷо бояд каме калонтар реза кунем. ҳамин хел дар ин ҷо мо аз намак ва переправа истифода бурдем. меандозем و мехта месозем. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. раҳмат барои гапҳои хубатон, барои дастгириҳоятон. ҳамин хел ки каме якҷоя кардем, пас он равғанро меандозем, якҷоя мекунем ва дар ин ҷо зуволаи мо аллакай 10 минут гузашт. ҳамин хел тунук мекунем, на он қадар тунук, ва ҳамин хел мебурем. меандозем алафҳоро, салати тайёр кардаамонро ҳамин хел мепечонем. дар ин ҷо аллакай мо дар лалаи тафтон гирифтем. ҳамин хел тухм мемолем ва каме кунҷуд мепошем ва дар тафтон ба муддати 25-30 дақиқа мегузорем дар ҳарорати 180 ва инашро хостам бо дигар шакл бипечонам. ҳамин хел аллакай печонем. инҳоро низ тухм мемолем ва кунҷуд мепошем. ҳамин хел тайёр шуд. хеле гармак, бо мазза, обдор. ҳатман тайёр кунед. бо ҳамин тарз пушаймон намешавед. ба ҳама иштиёи таом. дуюмашон ҳамин хел тайёр шуд. ва инашам хостам ҳамин хел нишон диҳам дарунаша. азбас гарм аст, бо даст шиканонда намешавад. ҳамин хел ба ҳама иштиёи таом. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.